бошад набошад, хонума бо каду бошад. аз болояш зирбаку мурчу қаламфур бошад. салом дӯстони азизам, ба канали Кулчаканд хуш омадед. заволаш ҳамун заволаи оддӣ ҳаст. ба фикрам ҳама занҳо медонанд. як тухму як пиёла обу намаку орд ва муҳим ки хуб тунук кунем. дар зери завола ман дастархон меандозам то тоб доданаш осон бошад. танҳо бо кадуву пиёз кардам. баъзеҳо гӯшт меандозанд. ман фикр мекунам дар хонума гӯшт вазнин ҳаст, барое ки ин қабат печонда шудааст. деки манту мондам ва 30 дақиқа то ин дам ман зирбак тайёр мекунам. дар хонаи мо бе зирбак на манту на хонумаро намехӯранд. ва хонумаи ман омода шудааст. ҳозир балали гирифта ором медиҳам ва кӯдаконам ки каду намехӯранд, барои онҳо бо гӯшт манту кардам. ва дӯстони азизам, шумо кадом навашро дӯст медоред? кадугиро баъзеҳо боз ман дидам дар баробари гӯшт себзаминиам меандозанд. хулос ҳар кас ба тарзи худ омода мекунад ва ман ҳам дӯстдоштаи худамро пешниҳоди шумо кардам. умедворам ин дастур барои шумо писанд омад. нӯши ҷон ва ҷои дӯстони гиромӣ холӣ. то дидор дӯстони азизам, андозаҳоро боз дар зери видео менависам. ҳатман бубинед.